Сметана грамм айфайзи расу 25% грамм агар срокаш 22 числа. Баъд majбур шудам 15% гирифтам. Фақат 22 числа дата выпуска. Всё равно 22 числа молочный продукт ба 22 имрӯз 20 чандум имрӯз. 25. Уже 3 рӯз ва холодильник ба хӯра фирстаем маҳсулоташ. матлуба аз ҷумлаи мизоҷонест ки зимни хариди маҳсулоти хӯрока ба макон ва санаи истеҳсоли он диққат медиҳад. борҳо дар рафҳои мағоза ӯ маҳсулоти муҳлати истеҳсолиаш гузаштаро дидааст, аммо маъмулан дар чунин ҳолат ӯ мисли хариди имрӯзааш ягон маводи тозатареро гирифта аз мағоза берун мешавад. бархурди начандон ҷиддии мардум ба нақзи қоида фаъолияти иттифоқи истеъмолкунандаҳои Тоҷикистонро дар самти ҳифзи ҳуқуқи харидорон мушкил кардааст. бо он ки шикояту норозигиҳо аз сифати молу маҳсулот махсусан ба фурӯш гузошта шудани маҳсулоти кӯҳнашуда ҳастанд, кам кас ба ниҳодҳои марбута шикоят мебарад. агар баранд ҳам то охир барои ҳаққи худ истодагарӣ намекунанд. вақте ки истеъмолкунанда муроҷиат мекунад, ба ҳамагон маълум аст ки мисол моле ки хусусан агар маҳсулоти ширия гирем истеъмолкунанда харидааст, он як нархи ночиз шуд ки 5 сомон ё 10 сомон бошад, ё ин ки ин масъала аз ҷониби фурӯшанда дарҳол ҳал карда мешавад ва аз хоб истеъмолкунанда бахшиш пурсида мешавад, ё ин ки худи истеъмолкунанда барои истодагарии ҳуқуқҳои худ сустӣ мекунад. муҳлаташ гузаштагӣ бошад, пага мебинед, бо мебиёд, бо аз ҳамон харидор мекунад. маҳз бетаваҷҷӯҳии харидорон ҳам ба гуфтаи мутахассисон боис ба бемасъулиятӣ ва афзоиши чунин маҳсулоти кӯҳнаву бесифат дар фурӯшгоҳҳо мешавад. санҷиши оҷонсии Тоҷикстандард дар як соли гузашта муайян кардааст ки аз 2 соҳибкор дар бозорҳои Тоҷикистон қоидашиканӣ мекунад ва ба фиреби мардум роҳ додаву меъёрҳои савдору вайрон месозанд. ин ниҳод дар пайи санҷиши 6000 соҳибкор беш аз нисфи онҳоро барои чунин амалҳо муҷозот кардааст. онҳо махсусан асон ба маҳсулотҳое ки аллакай муҳлати истеъмолии ҳамон маҳсулот гузашта шудааст амро ба фурӯш мебуранд, яъне ки маҳсулотҳоро ба фурӯш мебуранд ки аз тарафи ягон мақомот бехатари ҳамон маҳсулот тасдиқ карда нашудааст. махсусан баъд ба надоштани нақднома, надоштани либоси махсуси корӣ, умуман ҳаме барои вайрон кардани қоидаҳои савдо. танҳо дар соли 2015 оҷонсии Тоҷикстандард беш аз 3000 тонна маҳсулоти пастсифат ва муҳлаташ гузаштаро ошкор карда аз муомилот гирифтааст. ба таъкиди масъулини ин ниҳод, ҳоло талаботи аксар харидорон нисбати молу маҳсулоти бозор афзудааст ва зимни хариди махсусан маҳсулоти хӯрока ба санаи истеҳсоли он таваҷҷӯҳ мекунанд. мутахассисони соҳа иваз кардани санаи истеҳсоли маҳсулотро мушкил намедонанд. ба назари онҳо соҳибкорон метавонанд онро тағйир диҳанд. иддаое ки албатта худи соҳибкорон онро рад мекунанд.